қатъи ралик бояд ту батл мебуромадӣ. Некем бисёри одам мегӯяд ки звер тарсид. Чӣ гуфтанӣ? Ай ралик ту действительно тарсидӣ либо бона гуфтӣ? Ҳамун чизе ки гуфтам ҳамун сабаб шида. Агар вақто қасам кардӣ тарсидан ай ралик ай дигар вахши тарсид. Ина ту қатъи ҳами Искандар Пастяни, қатъи группаи, хай қатъи Раҳматирам Пастяни будӣ, связа будӣ. Чуа тами стресс тарс надоромадагӣ? Тра нагирифтагиан или ти қувват намерасад дар стресс тарс? Ма ахдо қасам мегӯям акаку ман ини гапа оз якум бор дар интервю ту гуфтесам ин гапа ман медонам ҳамон ки дорам ин қатъи рафтам ин гапа бурдак. Ана чиста ба мининай ту рали қатъи ки акай шнапс чӣ хела нами батл чӣ хел мешава ба гуфти ту? Рали ка мисол гапои создора но хиёл мекунем чени шнапс не. Мисол хеле урни шнапс гапои зур гав зан ин шнапс просто як чизе дора ки дор нафаро мехоҳем ки билет бигирен. Шумо да ягом чи дар кор нестай. Дар хона ховен либо дар ҷои кортунен. Иним номро да занг бизанен айвакасай барори кор ҳама вақт дар хизмати мову шумоа. Шумо наен офис занг бизанен электрони шумо да билет мегиранд метиҳанд. Уже айвакасай мора як сол зиёд шид ягон проблема нестай бачако. Занг бизанен любое время билет ҳастай. Ассалому алайкум бародаро. Шумо ҳозир қарор дорен да канали барори кор. Бачако ҳаматон да ҳазор раҳмати калон кага бишнам ки барои дастгиритон як чиз дигатон мегӯям комментария ҳафта бачако ман хондестам надидестам. Будорен комментария ҳафта бимонем ки штобе ки мада уже кага бишна мотиватсия. Мо рӯз решение бовардем ки қатъи акай звер просто интервю кунем. Як бортон мегӯям бачако пеш ҳами видео стоп ки кира ки интервю бигирам. Бугу бинавис. Ҳами одам гап нест. По-любому пасратса мекунам ки ҳами одам ини гуфтагӣ ту ку ман интервю бигирам. Ҳозир ман акай звера занг мезанам, қатъи акай звер чахчах мекунем. Минениёра ҳамара мефаҳмем. Рафтем. Ассалому алайкум акайням. Салому алайкум акай бахир. Те инсон саломатиё кор боро ҳама 100%? ҳама чани ҳама хуб алҳамдулиллаҳ. Хайр худованд сарбаланду хонобуд бошӣ, дар куҷое бошӣ набошӣ, ҳама вақт хирсан бошӣ. Бобой мехостум ки якумш бугум ки ҳазор раҳмати калон ки времята дареғ надошта қатъимон интервю гирифтӣ гап надорум акаҷон як суханда не нагуфтӣ ҳазор раҳмати калон. Анаба чанд саволое буд мехостум ки битемуд хами саволода худ ҷавоб ти черезами штоби ҳама аудитория нашод реп нашод батл ҳамаша хичон гӯш кунанд. Тайёрӣ дар саволо бубоё? Тайёрум динара. Ана ки якум савол дами пешрави худут барои чӣ реп нахондестӣ? Как бы ты рэпери, батлери, рэп нахондеси, вайн кадеси, не хали приколо кадеси. То мехоҳӣ ки батлами рэп пепа баскини у хали прикол да бизгари. Чӣ меган? Вайн меган? Дайн меган? Не, ака ма рости гап аколи тафкир баскин нестам. Но пока что ози ҳами чиз қадим мақсад мара мардум уже қабул кардеса чӣ ҳамон худа мақсад ози ай ҷиҳат бигирем мада у завқе ки пеш буд ку мисол барои рэпонӣ мисол рэп пепис ҳамун завқ камтарак ози ҳаст шидагӣ ай но нест шидагӣ нест ози не ки вайн мисол чӣ бугум ман ҳамин чиз гуфтум ҳамин чиз аз даст ман меояд ман чӣ бояд накунам ҳамин прикол сабабш ҳамин бачако ма звера инстаграмша мемонам дар инҷа будурен на самом деле тамошо кунен фақат ҳамин чизои 30 секунда 40 секунда мекунад приколи лекин на самом деле где-то 90% дар шумо 100% маъқул мешавад барои ки дар ман 90% ё 100% нем. бо кадоми занг зад кадоми звера занг зад бачако
пока что звера занг задистян шумо бигин ки бо ма айки интервью бигирем дар таи комментария бинависен ма пастаратса мекунем ки айму одамо инем чӣ хеле ранги акай звер ранги дигарош ака мо дар тоҷикистон нестем ки ранги акай доди худо файрёдшон кунему некем метонем ки айму одамое ки кумирои шумое ки мехоҳен метонем ки ма аймваё интервью бигирем бародаро кия мехоҳад ки 300 рубл нахайлава кор куна бегӯш ку ин омода замза максда заказ мекуна картаи Тинькофф дар тамоми шаҳри Россия боши набоши дастафкаш беплай сими карта ямоҳа интернет чокади тенҷисозӣ интернетиш бигияй як кашилокчаи дига бо картаи Тинькофф дадири картаи Тинькофф 300 рубл астай информатияша ин номода занг биза палибон мегата теси ки ай карта намонӣ короче ҳами тоис дар репхонӣ ози тира бигем ки шавқат ҳастай камакак ҳамира чико кардан дар корае ки штоби ки туда уже ҳамхе мотивация тия дами например штоби далшам хали реп хондан гирӣ мотивация и ҳамун бигем ай тарафи мухлис ай тарафи ҳамун тамокубин мешава мисол мегирем мая сабабша мегум мисол байн кардам бигем да моши дигам темара сахт кардагим хайна результатша уже ба ки дидес мисол хела хубай аммо чиз мада мотивация мета реп мада хели чиз ам хели мотивация тоза даги набуд тоза даги ам хели мотивация дар кора штоби дастгирӣ мақсад чӣ гум дастгирии одамо тамошобино баъд ягон грамм фоида фаҳмо бародаро ина инстаграми ина ден инстаграми зиверда будоем на самом деле тамошо кунен хайр штоби ами бисёр кадоме агар мехоҳад ки ами одам продолжат куна батл реп хонданам будоем бинависен шаки штоби на самом деле ами одам репа напартоя ҳамхали одамое ки дар бит тези бад медаванд ништияки бад мехонанд напартоянд хайр будоем бинависеншан ҳазор раҳмати калон ки ответ додӣ ана гӯш ки бобой қатъи ралик бояд ту батл мебиромадӣ мара бисёриҳо нависта буданд ки хай ман бисёри ҷода гуфта будам ки звер небирояд ана сабабаш дар ин буд ки хай шумо гражданин россияен ба сабабе ки наёмаден штобе ки тарсиден ки ҷангтон набаранд некем бисёри одам мегӯяд ки звер тарсид ту дар ин гап чӣ гуфтанӣ ай ралик ту действительно тарсидӣ либо бона гуфтӣ ака ин реп ман лично дар дуруни реп ман ягон зотиш ягон чизиш наметарсам фаҳмидӣ символи батл охир батл ман бетайёрӣ нарам ки ман битарсам ки хума гум мекунем чи абачава ҳама тайёрӣ қатъия рисайт батл нест ки ман битарсам символи ҳам дуруни реп ман ягон зотиш наметарсам ба худо ака ин ими қаг идаташ ҳамун бигам мо қатъи ралик мисол чақчақ карда будем мисол уже бигем ҳамара қариб 100 карда будем нохай ҳамун чизе ки гуфтам ҳамун сабаб шида агар не ба худо қасам ки тарсидан ай ралик ай дигари вообще та смисл надоре гап ина яке ки хай тоис ки ту ай ралик натарсидӣ просто айму темае ки гуфтум айму тема будак правильно темаи главне медонӣ чӣ ака ман гуфтум агар ба худо қасам медонистем ки ай ҳамун тараф ман таҷа хита гуфтум ки бара мисол правгат ки биро бин мисол дисусра кума ай ҳамус омадам метонам агар ҳамин чиз мегуфти ки мисол нахид гуфти ки ман якчанд одама дидам гуфтам ки намешава ҳамхе будака 100% ана ман агар иҷа ба темаи дигар ки мисол ака ман тӯй дорум ба наздики фаҳмидӣ тӯй дорум ман гуфтам агар мерафтам ту агар мисол ман зан медоштам мисол тӯй кардагӣ мебудам ту ба худо қасам мерафтам хай мисол авш сар натам ҳамунҷа дар ҳамунҷа чӣ хеле маслиҳат кардем дар ҳамун чизи худ кор мекардем мегаштем хай чӣ охи дигар ягон проблема надорум охи барои ҳам ман гуфтам ки бирам агар ки ай тӯй пул мемонем пиздел бисум ҷогои дуводавар мемонем хай на самом деле бача
А так договорой хмон 100% буд, просто на самом деле договорой мо 100% пухтаги буд, просто сабабиш ҳамин буд ки и одам хай как бы гражданин Россия агар меомадиса абдадан Тоҷикистон рафта наметавонист ба сабабе ки одам хай туйдора мехоҳад ки ҷойгоҳи одамора бибинам. Короче, акай Звер, акай Звер, хай яке ки ҳамин например ту уже вайнери зур шави, например хай ака на самом деле ма мехоҳам конкретно вайнер шави, конкретно шави бо мода плюсай. Например ами уже вайнери зур шави просмотрот, лайкот, деунай баъд бигира яке батл ту мекунӣ агар ки например ма организовать кунам батл дар площадкаи барори кор батл мекунӣ ака қатъи ралик не мумкин ягон кас дига қатъи нимеет значение қатъи ки короче ма ака ма гуфтум хиса гуфтум ку гуфтум ҳамин кор бор тишӣ нашава акаш тума батл карда наметавонам ҳамин сабаб тум бор тишӣ нашава ма ҳамин хида дажи гуфте ки ма мисол ягон батл мемонам ҳамин хита қатъи мисол хитаву мисол боса искандара ҳартама дар видео гуфтагӣ ҳамин хотир мисол ҳамин коро гуфтум тишӣ нашава ма ҳатман ҳамин агар организовать ку вай фан кардам ма батл мекунам ба шарте ки масалан пангои анима шава што бем дили пир қад брем сол ягон чи набошад ягон стресс набошад да байн фаҳмидӣ бачако што батл мешава агар не фарқ надорад бачако ина ози Звер гуфтеса ки қатъи Искандар ира ма дар видео гуфтагим ҳар душа батл меонам иша ба иш не отдельно ба отдельно на Зверам на оғози гуфт то есть чизе боша набошад по-любому я батл бояд ту бикунӣ не ака ҳама договоро как надаю барои чи ки я бо мехӯрам ки хита ҳамин шина шава кадан мегирем батл ши тамом гап нест анака оз ягон варианте ки ҳаста ки например ҳамин пешаи вайн қатъиан вайнерот ягон реп бихонӣ ягон диса да ягон мудам или ягон просто реп по-любому ҳаста одамое ки мехоҳад ки репи тара гӯш кунанд инами ман 100% мефурам ки репи тара гӯш кунам инами наздики 21 консерт дорем братан мумкин ки ягон трек шавад да ҳамин қатъи Искандара ё ки репи нав 21 консерт дорем короче бароям консерт мумкин репи нав шава ани гуфта наметавонам не ки бояд бишава ягонта барои ки хеле ши реп нав варда нестем не ки реп باید چیکار کنیم؟ موزی از سویا پیدا کنیم موزی تیار نیست. پول نیدل که کم ترک. امروز میگیم پول چکنیم سوزش کنیم. خیلی با مایدا میشه ترکو. دا چیز دا وعده کردی سن استودیو را؟ من براتان قیاس کردیم. اصلا اکوای رپر نیست. و همین پروسه گیتاریست. ممکن دست بشم دیگه باشه یکم با قطعیم دبارمه اون بچه. نه همون کاروچی. همون قطعی بگیریم یا سوای نمیفهمده خیلی تیموره. ما اصلا اردامش کیست. تو اسکی استودیو کردی لوبو ادام میتونه بیای کی زاپیس کنه. پراینا. или чисто барои хутон. Не, другой не, баам чисто барои хутон. Ха, барои хутон. Фаҳму. Ана, я саволи ами блин, даже махрумдам интереснай. Ина ты қати ами Искандар пастайни, қати группаи, хай қати раҳматирам пастайни буди, связа буди. Чуа тами Стристарс надромадаги? Тра нагиртаган или ты қувват намереса дар Стристарс? ما خدا قسم میگم که من این میگم از یکم مورد اینترویو تو گفتم این گپا من میدونم همون خدا رحمتی نقدی رفت میگه برده من میدونم تمامش کنم میدونم در اسکندر میدونم که در این اینترویو میگم مرا سال 2020 نمیدونم تو درگون نکن ساعت 2021 بودم خیلی متذکرش شدم که همونجا گفته بود که او دوره همین باتل ماتل سوگاب خواد تو همونجا گفت که چی اصلا هارد من بودیم بعد سالیم برشکن بود وقتی سالیم بود یا که میراد بود وقتی سه کس بودیم دکتر نیست اونجا در بیرون بودیم که چی گفت که یه بچه گفت همین تو گروه فرندز گروپ در مقصد مثلا همین گروهش مو کاکتا خیلی مثلا چه بگم سیستر کروچی با اون نیست مثلا نیست
Сисай гуфт биё ҳамун чӣ ки дар группаи мо буду мақсад стресаза чӣ дар группаи мо баромад ки мақсад ҳамин тематам соҳатам мисол ҳама чиз ҳамин чиз мо туғри мегирем фаҳмидӣ мисол гуфти қад шорух пасайн ҳамин регатон реги пеги ҳам қад чизо мехонад ту мисол андегам мисол мехонӣ дар группаи мо сафадат мекунӣ ман гуфтум нерад гуфтум ман ҳамҷа ҷавоб додам гуфтум намедонам карчи ман гуфтум ман ҳамин даже бигем дар ҳамин группаи тренер группам бигем уже хеле шид нестам да ҳам просто номрам тесай ман хин тоқаем ҳамин хин тоқа намефаҳмам да мисол ҳамин группа провода бошад то есть ки то есть ки ау группа бромадагӣ хин тоқаем алло ман хеле шид хин тоқаем соз атак дар группаи например ана искандар дромадаи нести ҳамин меги далши хидм тоқа брам ман мақсад я равияда нестам фаҳмидӣ ратания мисол ман ҳам вайн мекунам ҳам мисол рэп мехонам мисол ҷош меояд андеграунд мехонам ҷош меояд мисол регатон мехонам мақсад ошиқи акна мехонам не ки ман ҳама тарафаем да барои ҳамин группада я одаме мисол даркора ки ҳамин асани даму темаи ҳаваё боша фаҳмидӣ фақат андер бухонам бо бисёра андер мисол ҳам пешравӣ мисол кадан гирад хаб набеста мисол ҳам кали ама намефорам кали тида ман свободна хидм ба хидм ҳамин чикор форам фаҳмо ҳазор омад калон ки ҳамин ответе ки ини меоз додум хидмдан конкретна важна буд ба фикрам ки по-любому бисёри одамодам и ответ важна буд ана бобой медонӣ ки ба наздикӣ мо батл дорем правильно я буд я такрор мекунам бачаҳко ба наздикӣ мо батл дорем акай шнапс қатъи ралик далери бени қатъи ҷокер ба наздикӣ батлай например яъне ки ҷокер вай даму стристар сай ба фикрам правильно ба фикрам далери беника то что батл кардагиай даги ягон бор дар тоҷикистон либо дар питер не ростига батлош тамошо кардаги нест батлош тамошо кардаги нести кира чи ҷокера чи ҷокера дар батлш будам дар батлши ба чӣ дошта о вақти рефрижида кали мешид ку талант барномаи талант мешид таланда ҳама талантода баромада ки ман дар онҷа судя будам ҳамҷа баромада шуда даги хай ба гуфти ман бисёрӣ медонанд ки далери беник дар питер чемпионай дар питер ҷокер қариб шида буд дар тоҷикистон финал баромада буданд ба гуфти ту ҳамин прогнози ту кадомиш соз мекунад и чиста прогнози хитай ман чиста мисол ман ҳамин чизе ки дар любой вақт любой момент ман як тарафдори ҳамон касе нестам мақсад ман ҳамон ҳақиқата гав мезанам ва як касе чизе намегам ман дар фикр не ки нашод ҳамин ҷокер далери беник мисол далери беник ман баромада шуда питер дидагим ай пеш мисол батл небуд просто ҳамчун баромад кардагия ба фикр дидагим амуро хеле чӣ бигум камтарак вай темош взрослитарай фаҳмидӣ братан далери беника камтарак хеле гапош камтарак калонтарай мисол ҷокер мисол чӣ дорад техника стили хеле чизо дорад ҳама чӣ дорад камтарак просто гапоша бояд ки хеле уровни ҳамун мисол кунаю ки баландтар фаҳмидӣ камтарак гапош бигем файн типа гапош вай детский набоша повзрослый боша правильно камтарак взрослитар боша чтобы ба ҳамун чизе мисол ҷоя шава мисол батлш чотки бад бигзарад далери беник хиёл мекунам ягон минус надорад барое ки на самом деле далери беник как минимум 10 батл гузарондагиай дар ин питер оператор 10 гузарондагиай охи чӣ хел 10 ба 1 да буд 7 ба 1 да буд ини бо финал чемпион шуда буд бо дар тоҷикистон дусета хай ба фикрам далери беник на самом деле хали бисёри баъд дагиай может барои ҳамун ваш дагиай уже гапоч взрослиай
Может быть, мумкин ай син солам фарқ кунад, мумкин бабай фикрим калонтар ай ҷопир. Мумкин ай син солам фарқ кунад. ҳазор ҳамати калон ответ додӣ. Нашод анаки батли ами чихе бугум то есть ки я барабар одам амира жда дора. Нашод ами батл қати акай шинапсан ба фикрим худ яги қати акай раликам правильно? Чисто Ардаш нами пуст устугон меган чи меганам қали пуст нохун. Чисто ами короче чихели гуфти ма ягон фарқ надора чисто минени хита меги ами чисто минени хидуд ба гуфти хидуд например чӣ хе меша ин батл? Ҳамин батл грандиозӣ мешава барои чӣ ки бисёри вақте ки Марио қати нави батл када будан бисёри одам мегуфт ки навик пуст мекуна Мариоро. Даже ма химан гуфта будум ки ҳама хе мекунад некам ҳардаш ба миненяи ма зур када будан как нада ана чисто ба миненяи ту рали қати ки акай шнапс чӣ хела ин батл чӣ хе мешава ба гуфти ту? Короче шнапс мақсад гапое ки мезанаку гапои вай вообще-то хели слишком хели задеваткунанда фаҳмиди ака шнапс ҳам хели чӣ дорад мақсад дунӯшда гапои зури бад дора ралика мисол гапои соз дора но хиёл мекунем чени шнапс не мисол хели уруни шнапс гапои зур гав задан ин шнапску просто як чизе дора ки ними вай рости гап фаҳмода наметонам ними необычный гапо гав мезана яка фаҳмиди удивид мекунад одама. Короче акай ралик аудитория дора акай шнапс аудитория надора лекин гапои мошин дора правильно? Не шнапс ам аудитория нормальная бай просто аки бай но да уровни не аки да уровни ралик да мао шуна кам тарак камай но дора бахча дора мисол уш мекадаги дора неки ралик агар нашод дабид биги нашод дабид мисол ралик сохтар мекуна ира мисол ҳама медонам ана на самом деле акмами бита нату нефаҳмам лекин ма бисёри меган ки акай шнапс бита типа қабида наметона трам ҳама не вай ма ҳамун манам фикр мекардам ҳама хелия ине ки акол този айдаи хиз нафаҳмда ма ягум ҳам савол надодам шабу не хиёл мекунам вай стилиш ҳам яка стил вай агар бигам хиёл мекунам метона қабида барои ки қадар опу дора вай не ки хиёл мекунам стилиш ҳам хеле вай да бит важен нест вай да главни гапа мисол падават кадан ҳами дисе ки зада буд да ки ралик гӯш кардиш? не ростига гӯш накардам диси ралика гӯш кардам диси ралика ҳамун шнапс худаш ки ралик дис зада гуфт да ҳама гуфт хеле гуфт ҳамун қати шнапс биям ярӯз ки ралик дис зада гуфт гӯш кардӣ ман гуфтам не оли баъд ваё рафтан ҳамун ҷо интерес нишид биромадам гӯш кардам ай шнапса гӯш накардам оли о дами канали мафрида дами барори кор ҳастай будро гӯш ки на самом деле зури бад хондагиай действительно хеле минусовкашу гап хабариш на самом деле 100% мад мардак бари бетариф мада гандаи бад махул шид шнапс бовар ки чизои зур нависагиай аду аз 3-4 срочка ами ҳаҷоша хонда пешум бовар ки кафидамай хандарам бовар ки била вай охир ҳам приколия гапош ҳам задиваткунанда фаҳмиди хеле то есть ки ранги хизиш меяку гапои детажа мезанам одама вертишгам зада акай шнапс гапои детажа мезада хиста кардӣ неки раликам соза ралик ман просто як чиз ҳайрон ки ралик ростка вай чӣ мегуфта буд фаҳмидӣ не чихе вай ралик да вақте ки акай шнапс қати акай наврӯз батл кардаги буд агар батл тамошо кардаги бошӣ ралик иштаги буд ралик задиват чӣ кардеса буд акай шнапса ҳарчи гуфтеса буд я медонам неки вай ҳамун қай кор сабаб шуда наметавоне қадар батла бидорни неки қай ака намедонам бо қай одамия бо мебини ки неки раликам соза бахияи хели агар баҷои хели конкрет тайёрӣ бинем ку ана последний савол ака например
خیلی که همه را میدونن که اکای شنابس ای فریستایلری وازبینایی ای اکای رالی کم نشته که در فریستایل با گفتی تو اگر در همون سیم راوند پروست فریستایل شوه با گفتی تو کی ساز میکنه فریستایلن؟ رالیک؟ اکای شنابس ها؟ فریستایل ولی سوستا رای اگر با بیت کنن فریستایل تیپا اگرم بیت بونن در بیت اگرم واپروس بیتی در همون بیت خوندن گیرن اگر در بیت کنن فریستایل رالیک در بیت سازی باید برای که ما همین تماشاگر اگه میشه فریستایلش یا ریف برای برده میکنم فهمیدی همین اومدن میگیرم زدن میگی تیار میگی در تکس تیار فهمیدی سازه نو اگر بگم به بیت پروسا فریستایل به بیت شناب سازه فریستایلش به بیت شناب سازه فهمو اکای زویر هزار رحمت کلام بوی دستیاز برامدی گپ ندارم با خدا خیلی تسترا گپ خبر نشتیک شوه حتما ما همی خطا در پلاشتکای براری کور حتما مطرح باتل میمونم شتابی که در بالای بیت خوندن و قطعی اگه اوجه خیلی شانیمسی بگه میشه و قطعی شانیمسی خوندگی که چی کیفی کیمی که چیم چخلی میگه همایور هم ام خاله در باتل میخوام که جیوی بینیم بوی انا با همون سوال آخرین تمام که جواب دادم مقصد که کیم کجا بردم مقصد تو گفتی که پروگنوز تو کی میزنن تویز اما ما مقصد گفتنیم که اگر شما بگه با جلسوانی میکنید جلسوانی خطی 100% شناخت بود دیگه جلسوانی خطی نه که ما که اکش ناب خطی ما گاب زدم پیش اگه ما کدام امی باتلر خطاگا ما صحبت میکنم که ما جلسوانی میمونم اگه جلسوانی با او سبب نیست که ما گمسون کول کنم با او سببی که شبیه که خیلی سبب داره نشد استودیو سبب داره برایم سبب میخوام که پروست مخلصا خوشم بیاد نه که مکایش نفس گفت که ما کاری میکنیم که مخلصا هم مدام ما در جلسوات میکنن نه اکا شناس کم ترگم خطا کردگه این همین مخلص خیلی یا نمود پات خدا یا نمود چیزا داره کو وقتا اگر بخدا همین رالی ده همونجا خب نکو اوای در جلسات میکنن خیلیش نه که رالی کان گفت گفت ما گفت که می برون خب میکنم همه جلسات ما میکنن این فهمید مخلص چیزا نکنه مخلص مقصد همین فقط همون چیزی خیلی میخواد چیزی میکنه مقصد غیره میکنه باید تو چی گام میزنه فهم نداره باید اگه پکا پرایلی مو همیه که کتابی جلسوانی شوا خانه دیش تو نشتگ میزگرم نه گفتم که اگر جلسوانی شوا شناب سپر میکنم کوی زگیه ریالی نسبتی اگر سودی بمونم بس خیلی ممکن که تا کنه به سودی خاطی با سودی سال چون میگن چیکار میشه نه که بوجه باطل دیدم در کنه ولی پیش باطل سالی چیکار کنه میبینی که یا چیکار میکنه این باطل میشه فناگرام نیست конечно اون که زدیوات میکنه گون چی میکنه خیلی میبینیم باطل انشالله پلیبون پاسات هم میکنیم که تسترک بعد رمضان باطل بمونیم شو بکنیم باطل مخمم اوجه جدا دارم نه چی باطل کشونده بعد رمضان کدیشه باور که ما تسترک میخواستم امی کم کنکورس غم داد خیلی برای باطل بابوی خود میدونیم کم کردن از خود داره تو هم گنره رو میخوایی او دیگریش هم گنره رو میخواه خیلی چکدی مقصد بلیتو نرفته تو نه بلیتو اوجه بگین که 1300 تاش رفتگی اوجه میشوه شروع رفته سه بلیتو اما نداونه ویدیو فریدیم کم کردن بلیت رفته بود نصیب شلو ما ام با قریبی اوجه ویدیو میکنم چیزلای باطلا انیق میکنم معروف هم پیش ده کی اوجی پیش ده نه ما دا برینم که توجی سفر خیلی سوده اکه زویر هزار رحمت کلان خداوند نگهبان باشه دستی از این بابوی هزار رحمت کلان بود گه گاب نیست قرار بخدار لبه نه خدمت رات گاب نیست سکن هزار رحمت برد باشکوی نخش خیلی شما دیدین در شاهدی ختون اوجه موقتی اکه زویر اینترویو گرفتیم
ай шумо бачаҳо дар комментария бинависед, набуд дигар такрор мекунед, ай ки бо интервю бигирем, пас таратса мекунем ки ай кумирои шумо бироем интервю бигирем. Аки бо мегӯм ки мо нестем ки дар Тоҷикистон ки фаъолиятшон кунем, даъватшон кунем, бишнем ай одамо интервю бигирем. Фақат мо пока ҳам хали возможност дорем ки чтобы канал хорӣ нашава, барои ҳами шумо мо интервью ай одамо бигирем, чтобы шумо тамошо кунед, что ғарибо, чтобы як чиз баъдаи кор камакак тамошо кунед, да лаву даҳанатон ҳама вақт ханда боша. Ногуфта наёнем, мир вашему дому, баха вас в гостях, let's go, ма рафтам. Яъне мо конкурси мо намондем бародаро, шумо метавонед ай конкурси мо соҳиби призои беҳтарин шавед бо тамошои як батли грандиозни даҳшатовар. Бародаро, ин мошинои дестен чиста мошинои молодёжни, ин пацански. Барои чӣ ки ҳами аудиторияи мо ҳама молодёжай, мо барои шумо инем хали даҳшат, ҳодиса. ин ламборҷина дидӣ? ира дидӣ? ин ламборҷинаи сафед. Ай худи барои шумо рафт, барои та, ин барои ту дидӣ? Бафкем хит сакади. Ида 4 дискаи нав, баллонои нав. Ту метавонӣ ҳам тобистон ай кунӣ, ҳам зимистон. Оператор, ҳамеа сёмка кард. Ира агар ку ягон пацана ки нохиранг ма ёш, дилиш ёш боша ку, ира бубра ку. И ин хиял ягон шуда ман мекунӣ, любой кас суратиш мегирад. Медонӣ барои чӣ? Дадрии. Это 150,000 да музикай. Намеша гӯш карда. Инеми центр да мери ку, кайф мекунӣ. Бо ин мошина хеле аста ки ҳам ту метавонӣ дар пастӣ бирӣ, ҳам дар баландӣ. Хит сагадӣ? Тунема дора, тунема. Межиқӣ кунам кора. Рафтисти, межиқӣ бо мехеза. Ирам бародаро дискакои нав, 4 баллони нав, зимистонаву тобистонав. Бародаро шумо фикр накунед ки ҳамагӣ дар конкурси мо 3 мошинай. Не, дар конкурси мо ҳамагӣ 22.